элем исо ин ман хаёлӣ. силоҳатро поён кун. манам хаёлӣ. мешиносам туро борҳо ҳамроҳи Явуз дидам. ӯ мурд? Мурд. ин одам кӣ буд? ӯ туро куштан мехост ва ман қумандони Явуз хабар дод. бубахш ки ман каме дер кардам. баръакс, ту маро бубахш. ба ҷои миннатдорӣ кардан соят силоҳ гардондам. охир ту ҷони маро наҷот додӣ. ташаккур. ҳеҷ гап не. ҳоли шумо хуб аст? хубам. дар бораи онҳое ки ба ман ҳамла кардан ягон маълумот ёфтӣ? чӣ гумон мекунӣ агар ёбам ба ту мегӯям? толеамро санҷидан хостам. аз он ки ту ба ман бовар надорӣ, хашми маро меорад. бубахш, вале дилам мегӯяд ки бо хашми ту ман бояд эҳтиёткор бошам. дар як масъала бо ту ман ҷиддӣ суҳбат кардан мехоҳам. гӯш мекунам. агар маро фиреб дода истода бошӣ, мехоҳам ки онро нахуст аз худи ту бишнавам. Явуз, қабул медиҳам ки охирин маротиба мепурсам. новобаста аз посух қабул медиҳам ки дигар ба ин масъала бар намегардам. ман сарбози оддиам дарё. гуфте ки шубҳа накунам, вале ин зан чӣ гуфт? ӯ дурӯғ мегӯяд. агар суханаш рост мебуд, ба ту ягон чизро нишон дода исбот мекард. туро бозӣ медарорад. саратро гарам кардан мехоҳад. медонам ӯ ба ман чизеро нишон дода натавонист, вале бо иқрор мегуфт ки ту кашшоф ҳастӣ. ҳамин тавр не?
баъди кор ҳам дар он аст ки ту ба ӯ бовар кардӣ, чунон худатро омода месозӣ ки шояд чунки ту доим аз сари роҳам мебароӣ. бале, мебароям. ман дар ин давлат чунон амалиётҳоеро гузарондаам ки амалиётҳои махфӣ. ман душманони зиёд дорам. то охирин нафасам душманам аз ман дур намешавад. дарё, беҳтараш ту ба ин одат кун. намедонам ки чӣ тавр одат мекарда бошам. инҷо биё, дарё. салому алайкум дӯстони азиз, хушхабар ба ҳама дӯстдорони видеороликҳои ҷолиби ютуб. имрӯз ман ба шумо яке аз беҳтарин каналҳоро дар ютуб бо номи студия М пешниҳод мекунам ки дар он канал шумо метавонед беҳтарин филми клипҳо, сурудҳои форам ва ҳама наворҳои хусусиятонро дастрас намоед. ссилка барои гузариш дар таги видео. ҳатман обуна шавед. боварӣ дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд.